این аптечка, данашба бинт, йод первую помощь, короче, она минует данашба. Консервная кото гиретон гуфт, ҳаррӯз вай мефурсонад фонарик гиретон, на всякий случай свет нашудагишон ки и телефоноба зарядка вай дар кор гуфтагӣ. барчинои Стамқулова ба ҳолати хатар омода шудааст. Халтаи изтирории ин парастори 37 сола аз Самарқанд ки ҳоло дар шаҳри Ҳайфаи Исроил ба пиразане нигоҳубин мекунад, заруртарин чизҳоро барои 72 соат пешбинӣ кардааст. монам ҳамон сигналба нигоҳ карда, сиренаба нигоҳ карда, ҷои бомбаубежище ҳаст, ҳамонҷо мерем. тайёрӣ дида инструкция гузаронда ҳамеша монба ёд додагӣ чӣ кардан дар кор. барчинои хабарҳоро аз телевизион пайгирӣ мекунад. хабар дода мистод, эҳтиёт шаведон, бохар шаведон. саҳар соати 6 сар шуд. уже ҳама фаҳмидем, уже ҳамая ҷобаҷо вай кардан. естественно ҳама хо мерӯд, ҳамая хезондан, огоҳ шаветон гуфтан, дароя қулф кардан, кӯча набуретон, ҳеҷ ҷо наретон, магазине накшодан, мактаб, детсад, ҳамеша маҳкам кардагӣ ҳозир. имрӯз то пешина кишодан. 3 рӯз маҳкам кардан, ҳамин рӯз то пешина то соати 12 кишодагӣ. кӯчоба мехе мошин намистод, ҳама кор ба мерафт. нест автобус, детсади бачако, баян бачако, мактаб, ҳама ҷо маҳкам. барчиной ва даҳо ҳамватанаш ки дар Исроил ҳастанд аз сафорати Узбекистон паём гирифтанд. ки мехоҳад хона ба гашта рафтана, ки тарсис аст, инҷа кор кардана намехоҳад, моҳон вай мекунем, самоилот тайёр карда мондагӣ, хоҳишманд вай монба ариза кунетон, мо шумона мегирем, мефурсонем. худи барчиной феълан баргаштанӣ нест ва бештар аз ҳаёти зани додараш дар шаҳри Ашдод нигарон аст ки шоҳиди таркишҳои мудҳиш шудааст. ҳар замон гира мекунанд, тарсидаам гуфтан. чандта одамо пеши назарашон ба вай шудагӣ, дидагӣ, мурдагиша дидагӣ, ҳама ҷо сип-сиё мегӯн. барчиной 4 сол пеш аз ба Исроил рафтанаш солиёни дароз дар Русия кор мекард ва мегӯяд ҳатто дар ҳолати изтирорӣ ҳам шароити кору муносибати мардуми маҳаллӣ ба муҳоҷирон инҷо дигар аст.